Незнающий поражений Самантар Нурзода. салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. дӯстон, фардо варзишгари бебохти тоҷик Самандар Муродов 9-0 бо варзишгари узбек Бобур Курбонов 13-5 дар мусобиқаи UAE Warriors дар шаҳри Абу-Даби вомехӯранд. ҳоло каме маълумотҳо оиди варзишгарон ҷамъ овардаем, ки шумо лайк гузоред ва мо пешкашатон менамоем. Самандар Муродов варзишгари тоҷик намояндаи клуби Аҳмад Тоҷикистон тими Баёно буда 24 сол дорад. қадаш 1.85 см ва вазнаш бошад 77 кг аст. дар карьераи профессионалии худ Самандар 9 муҳориба дошта дар ҳамааш дастболо шудааст. ӯ варзишгари бебох мебошад. аввалин маротиба Самандар соли 2018 бо варзишгари рус Курбан Оморов муҳориба карда ӯро дар раунди якум тавассути усули буғӣ шикаст додааст. ҳамин тавр Самандар соли 2019 боз ду муҳориба бар зидди Виктор Боронин ва Малик Абдуллабеков дар лигаи GGC гузаронид, ки дастболо шуд. аз соли 2020 то соли 2021 Самандар дар лигаи GFC баромад кард, ки Шамил Гаҷибековро бо тасмими доварон Энтони Серор ва усули буғӣ ва Абдураҳмон Алимагомедовро бо тасмими доварон шикаст дода дастболо шуд. соли 2021 Самандар дар лигаи EFC бо Максим Швец баромад карда ӯро дар раунди чорум бо нокаути техникӣ шикаст дод. ва соли 2022 бошад ӯ дар мусобиқаи роҳ бо UFC бар зидди варзишгари бризилияги Джиан бо усули буғӣ дар охири раунди якум шикаст дода дастболо шуд. охирин муҳорибаи худро Самандар моҳи август соли 2023 дар лигаи UAE Warriors гузаронид, ки бар зидди Лукас Сампайо бо тасмими доварон дастболо шуд. Бобур Курбонов намояндаи Ӯзбекистон буда қад 1.77 см ва вазнаш бошад 70 кг аст. дар карьераи профессионалии худ 17 муҳориба дошта дар 12 тои он дастболо шуда дар 5 тояш шикаст хӯрдааст. ӯ карьераи худро соли 2014 оғоз карда аввалин маротиба бар зидди Чингиз Назарбаев баромад кардааст, ки дар раунди якум ӯро бо усули нокаут шикаст додааст. ҳамин тавр дар якчанд лигаҳо бо варзишгарони гуногун баромад карда асосан Бобур рақибонро бо усули нокаут ба тасмими доварон шикаст додааст. ду муҳорибаи охири худро Бобур дар лигаи MMA Series гузаронида соли 2022 бар зидди Сергей Бобришев баромад кард, ки бо тасмими доварон дастболо шуд. ва ҳамин тавр соли 2023 реванш байни Бобур ва Сергей пешниҳод шуд, ки бо тасмими доварон Сергей дастболо шуд. хулоса аз рӯи тамошои муҳорибаҳои ҳардуи ҷанговарон бартариро мо ба Самандар медиҳем, чун варзишгари узбек Бобур Курбонов новобаста аз таҷрибаи калони ҷанги доштанаш дар замин аз Самандар дида сустар кор мекунад, аммо бисёр муштани хуб аст. Самандар бошад дар замин имконияти калон барои шикаст додани ҳариф дорад. мо ба варзишгар муваффақиятро таманно мекунем ва як муҳорибаи ҷаззобро интизор хоҳем шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки дастболо мешавад? дар комментария ҳатман нависед ва мо бо шумо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. шоду пирӯз бимонед.